бобои ҳоҷи Мирзо, зани ман чанд сол боз ҳомила намешавад. ба ӯ гуфтанд ки дар ҳолати ҳайз ҳамхоба шаванд ҳомиладор мешавад. оё ин ҷоиз аст ё ноҷоиз аст? худои меҳрубон дар сураи Бақара ояти 222 мефармояд ки аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим фаътазилу нисоа фил маҳиз вала тақрабуҳунна ҳатта ятҳурна. аллои меҳрубон гуфт ки шумо дар ҳолате ки занҳо мубталои бемории занона бошанд, шумо бо онҳо наздикӣ накунед то вақте ки онҳо пок нашаванд. яъне ҳайз ё ҳамун бемории занона камтаринаш 3 рӯз, зиёдаш 10 рӯз. дар ҳамин муҳлат, дар ҳамин ҳолате ки вай хун мебинад, шумо ҳамхоба нашавед. тамоми фуқаҳо мегӯянд агар касе ки бо зан дар ҳолати ҳайз ҳамхоба мешавад, агар гӯянд ки нодуруст аст, ҳами накун, бигӯяд ҳичи гапе надорад, одам ай дин хориҷ мешавад. бибинем бародарои азиз, ай дин хориҷ мешавад. бо аз сари нав бояд ту калима арза кунӣ, аз сари нав бояд ғусл кунӣ то боз мусалмон шавӣ. ё дар ҳолати нифос, вақте ки занҳо таваллуд мекунанд, яъне нифос ки ҳадди аксараш 40 рӯза, дар ӯ ҳолат ҳам ана ҳамин хел касе агар гӯяд ҳичи боқӣ надорад, эй гап аст, ё ба ояти Қуръон собитанд. барои ҳамин эҳтиёт кунед ки ин одама ба куфр мебарад. ва касе агар ҳамира агар саҳван ё нофаҳмида ё шаҳват мақсад хеле ҳолатша танг карду ин одам даст ба ҳамин кор зад, мегӯяд ҷаримааш, ҷубронаш чи аст? мегӯяд бояд 1 динор ё нисфи динор бояд садақа кунад. 1 динораш 425 грамм тилло ҳай. нисфаш ҳисоб кунед ки яъне боз 202 грамм тилло. ира ба нарх мегардонед чанд сум мешавад ва ҳамин қадара бояд ки шумо садақа кунед то ҳамин гуноҳи кардагитон аз гардантон соқит шавад. чхеле ки як одам қасам мехӯрад валлоҳи биллоҳи таллоҳи ё мега аллоҳ бизанам, худо бизанам, лекин дурӯғ мегӯяд. ҳамин ҳолатда бин дар оятҳои Қуръон кафорат дорад, ҷуброн дорад. яъне ё 3 рӯз бояд рӯза бигирад ё 10 мискина таом битад. яъне ба суми сомонӣ бигем бояд то 200-250 сомона бояд ҷаримаша битад. агар натад, ин ҳамчун гуноҳи кабира нависонда мешавад, пеши худо ҷавобгар аст. барои ҳамин ҳар як гуноҳ ба худаш ҷуброну ҷарима дорад. лекин ҷаримаи ин ҳамине. касе туро далолат кардааст ки зан дар ҳолати ҳайз агар наздик шави ҳомиладор мешавад, вай бародари азиз хеле гӯем табиби аблаҳ будааст, ки ҳеҷ ягон табиби рӯи дунё ин далолата кардагӣ нестанд. аз ин хотир аз ин масъала додари азиз дур бошу. аз худои меҳрубон ҳамеша таманно кун ки дуо кун ки аллоҳи меҳрубон аз ин неъмату моро бархурдор бигардонад.